салом дӯстони азиз, мардуми ғариб, эълон барои шумо аз балнисаи Мадати Акбар, бародари азизи мо Бахтиёрҷон дар Москва аст. Айни замон нафароне ки аз устунмӯҳра, аз грижа, дигар бемориҳое ки ҳозир ман номбарон дар инҷа мегирам, азият мекашем. Айни замон вақт дорем ки Бахтиёрҷон доктори калон дар ҳамон Москва. Ина телеграм каналшон да медонем, ин рақамо телеграм дорам. Бидроен адресоро мега рост пешиш бирен, албатта ки шумо да кӯмак мекунад. Ина нафароне ки беморанд, Бахтиёрҷон дар хизмати мову шумо. Ина бибинед, марҳамат кунед, занг бизанед, ё телеграмношда бинависен, даравай адресоро шумо да равон мекунад. Шумо метавонед ки баҳазур табобат кунед. Ина Бахтиёрҷон дар хизмати мову шумо айни замон дар Москва ҳастанд. марҳамат кунед, занг бизанед. як хушхабарро мехоҳам ба тамоми он нафароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд бирасонам. Нафароне ки аз бемориҳои стунмӯҳра, астрахандроз, грижа, протрузия, скрилёз азият мекашиданд, акнун ин мушкилии шуморо доктор Бахтиёр яъне Костоправ ҳал мекунад. ҳамаи шумо доктор Бахтиёрро мешиносед. чанд сол буд дар шаҳри Москва ба беморон кӯмак мекард. дӯстони азиз, якчанд муддати охир ба шаҳри Душанбе омада буданду дар беморхонаи Мадади Акбар кору фаъолият карда ҳаррӯза беморонро қабул мекарданд. вале имрӯз ба хотири ҳар яки шумо дӯстони азиз ба шаҳри Москва рафтанд ва муддати кӯтоҳ меистанд ва зуд бармегарданд ба шаҳри Душанбе. касоне ки аз чунин бемориҳо азият мекашанд, марҳамат, суроғаашон, рақами ватсапашон нависед.